ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй кардем ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон аппарат, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маърамат сурат маълумота дар WhatsApp имо экранмода рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо равар аст хонаҳои фурӯшӣ аз Сература Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Файзобод, Рӯдаки, шаҳри Бухта, шаҳри Кӯлоҳ ва дигар тарафҳост ки бо нархҳои арзон ва аз квартираҳои фурӯшӣ аз Сература шаҳри Ҳисор, шаҳри Душанбе, шаҳри Бухта ва дигар тарафҳо ва хонаи фурӯшӣ арзон ва заминам ҳастанд. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки аз куҷо ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира лозим аст. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем ва курси имрӯза 121 сомони аст. наворассарои маърамат рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, тарафи Гулбута. аз Корвон мегӯяд камтар болотар аст. дӯстон азиз, ҳамин маълумотот шаҳри Душанбе, Гулбута, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон дорад. 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ аст ки хона дута дар пои, дута дар боло, хонаи дуошуна коттедж. дӯстон азиз, байнашон калидор, падва дорад, ошхона, баня, кухнямаш дар дурушай, хона ба ремонтҳои замонави рӯи ҳавли полни худ, мақсад ки буручатка чида, гирди ванаш маҳкам. обши хона ҳамаш 100% омода ва тайёр аст. хона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 560 000 сомонӣ ки бо савдо муомила мегӯяд дорад. 560 000 сомон бо муомила дорад. рақамош аст мегафон. кадоми шумо ки маъқул боша, мақсад ки дар куртон боша, маромад занг занед, бештар маълумота гирен. ҳамаи шаритош мега 100%. ва аз шумо хоҳиш ки лайкотона фаромӯш накунед, гузоред ва навори моро дар WhatsApp имо падиташ кунед. имконат бошад навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба деюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, Борбад 19. дӯстон азиз, Борбад 19. обши маркази шаҳр як хонага квартира аст ки дар 9 мошина қарор дорад, 38 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз, кондитсионер, телевизор, ҳама чи обши дорад. як хонагаи калон мега 38 квадрат мега. дӯстон азиз, 38 квадрат, доми 10 ошуна аст мега, дар 9-маш қарор дорад, бо ҳамаи удобстваш, бо ҳамаи ремонтҳои замонави. доми нава мега, ремонт карда ҳама уже зиндагӣ дорам. хоб пеша шуда мегӯяд мақсад мактаб, детский площадка, магазин, ҳама чи ҳаст, ҷои беҳтарин ва ремонтоша мегӯяд евроремонти ҳамада сифати хуб шавад. квартира мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 310 000 сомонӣ ки бо хай қатиқчон муомила мекунен ва рақамои соҳибшон аст мегафон. ягон саволо иловагӣ, ягон маълумото иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин квартира фаҳмидад, маърамат занг занед, бештар маълумота гирен. фақат хоҳиш ки лайкҳоро фаромӯш накунед, гузоред навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоҳ, маҳаллаи ҷомӣ поён гуфтагӣ аст. соҳибшон шаҳри Кӯлоҳ, маҳаллаи ҷомӣ поён. 10 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки якта калидор, дӯстон азиз, як калидори дорад, 2 хонаи дига алделни ва обсвет, ҳоҷатхона, ошхона, баня, якчандам дарахтони мевадиҳанда ва нархи хона 140 000 сомонӣ аст. муомила савдош дар назди хона. шаҳри Кӯлоҳ, маҳаллаи ҷомӣ поён. ҳаст рақамошро ба видео, кадомтон ки маҳқултон боша, бо занг занед, бештар маълумота гиред дӯстон азиз. ва агар шумо дар хали хонаҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, квартира, замини холӣ, ягон мошин, ягон аппарат, ягон техника, обшим чизе ки шумо барои реклама кардан, барои фурӯхтан дошта бошед, маърамат дар рақамҳои 885 12 25 WhatsApp имо дорам, маърамат рӯй кунед, мо реклама мекунем. лайкҳоро фаромӯш накунед, гузоред навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сиён, дӯстон азиз, тарафи Тоҷиронда. 3 хонага квартира аст ки дар 9 мошина қарор дорад, 54 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз, дӯстон азиз, ҷои беҳтарин мега, доми мақсад ки ҳамаш замонави обши, ҳама чиш дуруда, лифт пиф ҳамаш кор мекунад, поёнда магазин ва дута кондитсионер, якта халадин, якта термис, якта дига телевизорам ишам қатишам ҳаст дӯстон азиз. обшим дар навбати ки хона беҳтарин сифата ва беҳтарин ремонт дорад. квартира ҳама чиз дорад.
дастурошро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 370 000 сомоние ки бо хоҳи қаттишон муомила мекунем. 370 нархи квартира ҳамаи шароитош мегӯяд муҳайя дида сери дар навор чихе тоза ҳамаш удобскати. рақамҳои соҳибшон ҳаст мегафон кадомтон ки мехарем маромат занг занед дӯстон азиз ва шумода аз ҷое ки хонаи заминӣ квартира замини холӣ ки ҳам хел чизо ки лозим бошад кадом территория танҳо дар комментария мо нависед агар ки мо ёфтаем дар видео оянда ба шумо видео када пешкаш мекунем. Шумо ҳам ба хотири меҳнатҳои мо я лайкира фаромӯш накунед гузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram, TikTok мисол навора подписаш кунед. раҳмат ба дастгиритон навора то охираш албатта тамошош кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат деҳаи Истиқлол дӯстон азиз. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки хонаҳои бараки ремонтҳои навкатӣ аст. якчанд намуд дарахтон дӯстон азиз хона гирдаш маҳкам беҳтарин ҳолат дай. 3 дар хонаи калон аст 6 сотиқи дигар замин алделни кухни ҳоҷатхона дегдонхона ҳаст ҳамашон ремонт кардагӣ мега соҳибуш ва давроза мега часпондагӣ. нархи хона мега 210 000 сомоние аст бо хоҳи қаттӣ хичон муомила мекунед рақамошон аст ва мегафон аст тоқа суми холӣ гуфтага шаҳри Ваҳдат деҳаи Истиқлол да. хоб агар шумо харидор ки бошед ягон саволу иловагӣ бошад ки оид ҳамин хона фаҳмида рақамҳои худшон занг занед бештар маълумотша гиред. дӯстон азиз рақамҳои мо барои реклама кардан танҳо WhatsApp имо кор мекунад рақамҳои худаш кор намекунад. кадомтон мақсад ягон чизи фурӯшӣ дошта бошед хона замин квартира мошин чизе ки набошад ина рақамҳои болобуда 20 да WhatsApp дора маромат рӯй кунед мо дар видео оянда реклама мекунем. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон ки срочнай бо нархи арзон қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ поёни Корвон роҳи нав. як хонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад ки доми 4 ошона аст 38 квадрати метр. боб сфеи таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис дорастон азиз ремонтҳои хуб обсвет мегад пастяни аст то роҳи калона мегад 100 метр мегад дӯстон азиз пеши Корвон ҷои хел маълумота наистам ва ремонтшам хай дар навор маълумат обсвет доимӣ нархи квартира 270 000 сомоние аст бо хай хатишон муомила мекунен рақамошон аст мегафон 270 та як хонагай дар сеюм ошона доми 4 ошона дӯстон азиз инам қабл маълумоту аст ина рақамошон аст кадомтон ки агар ки бо ягон маълумотои бештар бошад маромат занг занен лайкора фаромӯш накунен гузорен навора подписаш кунен ва аз куҷое ба шумо хона замин квартира ки лозима дар комментария мо нависед мо дар видео оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо видео карда албатта пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дараи Аловак ҳаминҷода ҷойгир дошта ноҳияи Файзобод дараи Аловак 7 сотиқ замин масоҳат дорад ки дудар хона кардагӣ аст ки хонаҳои временка болош пӯшондагӣ аст фақат рангу борам хел корош мондагӣ аст боз як камаз дигар шебен қумам хел чизоам дора обшин мақсад ки санг пай қумуш бомондагӣ барои ягон сохтмони оянда ва ҳуҷҷатошам 100% нархашон мега 100 000 сомоние аст бо хатти шумо мегад муомила мекунед дӯстон азиз иҷода мегад об ҳастай бо хай светам будай хай бо маълумотша мегиред нархаш 100 000 сомоние рақамошон аст тисел ягон саволу иловагӣ ягон маълумоту иловагӣ оид ҳамин квартира боша маромат занг занен чизе ки барои фурӯхтан барои реклама кардан бошад рақамҳои мо дар боли видео аст ин ҳам мақсад ки ахираш 1220 имо ҳам WhatsApp пайваст маромат сурат маълумотша рӯй кунед мо реклама мекунем мо барои шумо монтаж мекунем дар муддати як рӯзи дароз барои ҳамин монтаж кардагӣ мо лайка фаромӯш накунед албатта гузорем. ҳаштум квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат хоб дар наздикии бозорчаи Гулистон гуфтагӣ аст шаҳри Ваҳдат наздикии бозорчаи Гулистон хоб духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад 59 квадрати метр боб свети доимии таъмин аст дӯстон азиз ҳам хел маълумото аст садик наздик хоб ҳамаи чизои лозимӣ обшим ремонтҳои беҳтарин бо сифат нархи квартира 320 000 сомоние аст бо муомила ва савдош мегад мешавад хоб хонара мега биё мақсад ки бо диққат аз пеш бин мегад бо маслиҳат мекунед 320 духонага якум ошона 59 квадрат ҷои беҳтарин дай хоб бисёри баъд такрор намекунед рақамош аст мегафон маълумотои хона хай камтарак аст ягон саволу иловагӣ агар шумо да бошад оид ҳамин квартира маромат занг занен ва чӣ реклама дорем маромат рӯй кунем мо реклама мекунем агар ки шумо ягон чизи фурӯш дошта бошед рӯй кунем реклама чотка мекунем агар шумо хона хара бошед дар комментария нависед мо дар видео оянда барои шумо видео карда пешкаш мекунем.
мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. Дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рудаки Ленинский район пушти мачти Меҳкалон гуфтагӣ аст Соибуш. خب دوستان عزیز مقصد که 6 سوتیق زمین است که 3 سوتیقش هم میگه قطعی همین خونه میفروشیم و 4 در خونه دارد. خب 3 سوتیق زمین اساسی قطعی خونه و 4 در دیگه خونه پشتی مسجد مهکلون. خب اینم خیلی خونه، اینم خیلی پروژه قطعی، نرخش 120,000 سومونی میگه صاحبشون با خیر معاملات سوداش خطور میکنه. دیگه معلومات نمیستیان. نویا رودکی لنسکی رایون خب پشتی مسجد مهکلون. رقم صاحبشون میگه فون است 120,000 سومونی است. مقصد که با زنگ زنی بیشتر معلومات بگیرین. در اینجا میگه 6 سوتیقه اینه که 3 سوتیقش میگه قطعی میتیم با خیر موکی سه دیگه با عدل فروشن. با میتونید معلومات پورا و انیش از رقم پیامده معلومات گیرین. مگذاریم بعد دهم خانه فروشی. خانه فروشی نزدی حولگی نوبتی است دوستان که با نرخ ارزان سروچنا. خانه قرار دارد در ناحیه خراسان دهه شرشر دوستان عزیز. 8 سوتیق زمین محصول دارد که دو در خانه‌های وریمیکه کردگی است که دوستان عزیز 8 سوتیق زمین خب حجتاش میگه 100% است. گردوانش تا آدمو زندگی داره میگه اگر خریداری انیق باشه میگه سوم نلیش کاش میگه ارزان هم بو میکنیم. نویای خراسان دهه شرشر دوستان عزیز دو در خانه وریمیکه 8 سوتیق زمین حجتاش 100%. فقط که خیلی خانه مقصد که بالا پوشوندگی است فقط رنگ بر و دیگه کارش موندگی دیگه همش کردگی است. نرخش میگه 70,000 سوم میگیم با معامله میشد و رقمشون است رقمای مگافون کار میکنه کدومتون که میخریم بیشتر معلومات بگیریم باز کانت دیگه سن خوبه خیلی چیزا مقصد که دارد. التماس میگه بیهوده ناراحت نکنیم میگه فقط آدمونی خریداری انیق. خب یگان سوالتون باشه یگان معلومات ایلاوگی اگر باشد برای شما خریداری نمرمد رقمشون است زنگ زنید معلوماتش گیرین. دوستان عزیز شما هم چونین خانه‌های فروشی کوارتیر زمین ماشین چیزی که باشه معلومات در رقم‌های بالابدا 20 رویکتن مورکام میکنیم. و خب این باشد نوار امروزه ما بود هم خانه جمع شد پیشکش تا ویدیو بنده خودم